Ассалому алайкум бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайфда. Имрӯз қарор дорум дар мошинбозори душанбе, рӯзи якшанбе аст ва беҳтарин мошиноро ба навод гирифтагием. Дастгиритон сӯз шидаги ҳама каса дар видео лайкора бизанин, як ҷои бароҳада бишинин, навора то охира тамошо кунин. 300 000 подписчика нахоҳад видео 3-4 000 лайк нагира. Ҳама ки дастгиритон сӯзта ки лайкора бизанин, як ҷои бароҳада мешинем, навори мо то охира тамошо мекунем. Вақти шуморо намегирем. Спонсори канали мо акай Розиқул аст. Ҳамин бародар мардума ба граница бурда меёра, мошинои замонавӣ дора, бо нархҳои дастраст шуморо мебара ба граница меёра. Номрош дар рӯи экран аст, метавонед занг бизанед, номи Автолайф бо барои шуморо арзон мекунад. Инчунин ба сами ҳамаи шумо мерасонам дар магазини Автолайф чихолҳои биқагӣ овардагиам, поликҳои оригинал, палатка барои болои мошинотона, ҳамаи ҳамин чизои мошина дар кориш омадагиае. WhatsApp да бинависонед, каталога равон мекунам. Чихол, полик, аксессуари мошинота метавонед магазини Автолайф бигирин. Мошиноро харидин, ҳатман биёнҷа фасонаш мекунем, баъд бигирин барнишон. Саломат бошем бародарҷону, мегзарем ба тамошои видео. Худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Бародарҳое ки дур аз ватан ҳастанд, мо доимо дар шумо дуогӯ ҳастем ки Худованди меҳрабон шуморо ба дасти пир, ба сари баланд, ба назди падар модар барбигардонад. Бараматина бо як капанҷи дигари соли 2012 объёми диққатияе. Ана нархи 125 000 сомония бародаро. Ина гай тарафам бинен. Салон шанак мегирам. Без ключовой доступ дора, стар стопай. Хоб салон шанак шувак. Потолок панорамай. Yalan çancı bu da. Ha. İyi bu da yok. İyi. O şuna jollepsan. Çorta gitsin. Yapıyor. Çorta. Ne gaydi urtaram megirem bilemiz. Zanzan hamı da diyor. Xo'p. Baya zanzan diyor. Girer sayın buna. Ин як тайга санат ҳаст, ай соли 2010 ям объёми дай вагон аст. Çora 280 megan. Akajon Xo'p, mana vagon. injada pastdan mashina memonu. Chiqay ija joy men buday bobay degan joy mana. Xo'p, ina salon. Mana mashina tapira monda raftadim. Ne gap davay ne saka. Потолокш панорама. Xo'p, ина хеле вай дора, бо спойлер. ҳами хундаёам хеле мягкий хушрӯ мерам, кулуфошам бахчоам мошинчо хадавоям хунонда. Ишам стар стопа. Ина чанд гуфтӣ? Ина чанд гуфтӣ? Tamam rangi ama o da o ikisi de alacağız. Ne bakar sobir. Ya keki tu. Sobir amca da diga odam alıyor. Xo'p, ина капанҷ соли 2015 иш бародаро. объёми диққатӣ, шам вагон. ҷамаҷо шахшу ба навор мегирам, тамошо мекунем. Ek sobir ketime. Bilmiyorum ki ama aval mı önce? Ako akay hafta kalmadı haftiga to'g'ri ekan. Ha, te joy moda bes mo jok of tog gardim. Ne xay? Xo'p, ina gay tarafini. Dar joy va moda nestu inshaalloh. Xo'p, коробкаш автомат, старт стоп. Xo'p, Surat göster bir daha. ҳамаш қоидавия. Ya pitu to'g'ri va alish kadar to'g'ri. Biz sana hafta. Hoş geldin. Ya ama bu alish var ya sen hakikaten de arbolo kapatıyor. Ya kapatıyor ama arbolo ondan var joy mana. Tamam çok bir taraf bir şey yapmam ин инҷа чанд тай бародарҷону, кадомиш маъқултон мешавад, номра ака ҳастай, занг бизанем, барои шуморо бо бештар маълумот метавам. Xo'p, 88 4 tayoq 388, nay капанҷа 135 000 меган. 2015 сола номрош аст, метавонед занг бизанед, муомила кунем бо. Opel Hatchback бародаро, ана 97 сол, объем 1.6 40 000 мега бо муомила меша. Ина системи балонош. Xo'p, ина салонош. Салонш тозак.
خب اینا چشکوش ها بینین. چشکوش هم سوزه. نه سوزه چشکوش. گازی تابلت که داره. سیستم بالونش هم نوای. 4 تا در شوشنه коробкаш механик 190,000 пробег. خب کانسانر داره اینجا. لوک لوک نداره. 989 04 25 25 97 солай 40,000 сомон бо муомилам дора. Наварамад занг бизане чахчах кине. Opel хачбек бардоро 96 сол объем 1.6 қати 38,000 сомон бо муомила меша. 989 04 25 25 не як тамошо мекунем машина. Чашкош. Насастан балмошам. Соус. Салонش. Яиш камтар чишда будай. Яиш параш соус. Яхибаш маҳкамда. 4 та дарш ручной, коробкаш механик. Ай рулш камтар ҷазир шуда будай. Килер ихтиян чи ихтиян. 182,000. Салонш. Хабар нест, крашкаш ҳам созай. 38,000 сомон мега бо муомила меша. Ина занг бизанем чахчах кинем. Астраҷи караван бардоро объемш 1.6 98 сол. Ина як тамошо мекунем. Чашкош сос. Мошин ҳуҷҷати солона утилизатсия ҳамаш кадагия. Alo. Не паран шумош метун бинед. Краскаш ҳам соз ягон ҷош хиркадагиши надора. Сарапина надора соз. Не ақибоша бинед. Ақибош ручной будай. Багажиш тоза аки хишру. Пешош ҳам мебинем. Пешош ҳам ручной будай. 4 та дараш ручной, коробкаш механик. Ина салонаш. Потолокшам соз. Хоб беконсонер. Чил азор мега бо муомила меша. Ака номерои телефон тамагӣ? 930 02 20 26 28. Ина марамад занг бизанем бо муомила меша. 40,000. Opel хачбек баҳодоро 97 сол. Як тамошо мекунем 4 диска. Объем 1.6. Краскаш навай тозаак. Ина системи балноша бинен. Системи балнош ҳамзур. Салонош. Хоб. На кибош. Люк дора. Задни камера. Чорта дарш ручной, коробкаш механикай. Монитор, задни камера. Кондиционерш кор мекуна. 412,000 пробег. Чанд рафта сирака? 36 سال میشه. 36,000 با مуомила мешавад. Фақат сум варианти алиш? بشه علیش هم وارد. Варианти алиш ҳам ҳаста мега. Сум қати арзона мешавад. номро табугака. 901 901 05 05 204 04 04 на занг бизанем чахчах кунем. Мерседес бардоро 94 сол. Объемш дизелай на систем балонша бинен. Дискачои хушру. Хоб ина салонаш. 94 солай дизелай.
خوب نه اخی باشم یک بینین اخی باشم الکترا پاکت بده خب انا پیشوش هم الکترا پاکت سکورش خروستالی موندگی نه سالانش توزه که کاتالوگ همش سوز نه اپش فکوشم نوای خب 94 سالای چی دیزلای نورو تابگاه که نه 148 4 تا 1 02 جای سونگیریش جای سونگیریش 20000 میگه دیگه ارزان نمیشه واکه خواهش ما زنگ بزنیم وقتون چخ کنیم